چشمها پر نور و دلها گرم و جانها شادمان می شود هر جا که آید پیشوای مهربان چون بهاران است تشریف شما ای پیشوا بر قدم جای جلالی دین باقی مرحبا نوروزتان فرخنده باشد. 21 март дар идомаи сафари корӣ дар вилояти Хатнон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вазъияти тантанавӣ бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ маҷмуаи варзишӣ ва иншооти таъиноти гуногун ки дар майдони 25 гектар замин бунёд карда шудааст ба истифода супориданд. сипас дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз рамзҳои давлатдорӣ парчами давлатиро дар вазъияти тантанавӣ ифтитоҳ намуданд.
баландии сутунпояи парчами давлатӣ 64 метрро ташкил намуда, андозаи матои он 10 ба 20 метр мебошад. саҳни майдони парчами давлатиро дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бунёди гулгашти зебою назаррабо, дилфиребу ҷолиб сохта, роҳрав ва сутунпояи ин муқаддасоти миллӣ бо сангҳои ороишӣ зиннат дода шудааст. баъди қомат афрохтани парчами давлатӣ, намои зоҳирии боғ низ куллан дигаргун гашта, ба макони асосии гаштугузори мардум табдил ёфтааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон аз корҳои анҷомдодашуда изҳори қаноатмандӣ намуда, ба ҳиммати фарзандони бонангу номуси миллат, ки дар ободӣ ва пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми худро мегузоранд, баҳои баланд доданд. майдони парчами давлатӣ барои сайру гашт, истироҳати сокинону меҳмонон рӯзона ва шабона, инчунин гузаронидани чорабиниҳои оммавии фарҳангӣ, фароғатӣ ва варзишӣ, аз ҷумла машқҳои пагоҳирӯзӣ мусоид мебошад. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон зимни ифтитоҳи иншооти мазкур таъкид намуданд, ки дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ қомат афрохтани парчами давлатӣ баробари таъмини зебоии мавзеъ, ҳамчунин собитгари гиромӣ дошт ва ҳифзи арзишҳои миллати тоҷик буда, дар бедор намудани ҳисси худшиносию худогоҳӣ ва ватандӯстию ватанпарастии сокинон нақши ниҳоят бориз дорад. парчам ин нишонаи якдилии мардум барои рушд, пешрафт ва пойдории давлати соҳибистиқлоли миллист. парчам нишон аз азму иродаи ватандорӣ аст. дар парчами кишвари мо даъват ба иттиҳоду сарҷамӣ, ватандӯстию ватанпарастӣ, саъю талош барои эъмори ҷомеаи адолатпарвар ва башардӯстии миллати тоҷик таҷассум гардидааст. эҳтиром ба парчам эҳтирому арзгузорӣ ба давлату миллат аст. мо таҳти ҳамин парчам ба ваҳдати миллӣ расидем. дар зери ҳамин рамзи муқаддаси миллӣ мо сиёсати созандагиву бунёдкоронаамонро дар ҷомеаи озоди демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ ба пеш хоҳем бурд. пас арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ аз ҷумла парчам, арҷ гузоштан ба тамоми арзишҳои дирӯзу имрӯз ва фардои миллат аст. сипас сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода, бо нишонаи арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ дар пояи нишони давлатӣ гулчанбар гузоштанд. майдони нишони давлатӣ дар шаҳраки балхи ноҳия бо санъати баланди меъморӣ ва истифодаи сангҳои ороишӣ бунёд ёфта, корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд анҷом дода шудааст. баландии пояи нишони давлатӣ 26 метрро дар бар мегирад. гирду атрофи иншооти нав сабзкорӣ гардида, дар ин ҷо гулубутаҳои ороишӣ шинонидаанд, ки муҳити атрофро зебу зиннат медиҳанд. ҳамчунин роҳрав ва ҳудуди иншоот сафолакпӯш гардида, бо шаклу услуби хос чароғон гардонида шудааст. мавриди зикр аст, ки майдони нишони давлатӣ бо мақсади ҳифз ва арҷ гузоштан ба муқаддасоту асолати миллӣ бунёд карда шуда, барои доир намудани иду ҷашнҳо, сайру гашт ва тамошои сокинону меҳмонони ноҳия имконияти мусоид фароҳам гардидааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон зимни ба истифода супоридани майдони нишони давлатӣ ба сифати корҳои анҷомёфта ва иқдоми наҷибонаи соҳибкорон баҳои баланд дода, масъулинро вазифадор карданд, ки ба хотири ободу зебо ва сабзпӯш нигоҳ доштани атрофи иншоот пайваста чораҳои зарурӣ андешанд.